ту оиди сураи ҳаштум? сураи ҳаштум. хуб, сураи ҳаштум. сураи ҳаштум ояти 60. хуб, бихон. ва дар баробари онҳо хуб, чӣ қадаре ки метавонед нерӯи ҷангӣ аспони саворӣ омода кунед. ояти 60, ва ин чизест ки онҳо мекунанд ба омади гап ҷиҳодиҳо. Тони Блер ва Буш вақте ба хоки Ироқ даромаданд? Ҳа, рост мегӯӣ. сураи 8 ояти 60. ҷиҳодиҳо ҳамла дар Лондон Бриҷ. Ҳа, рост мегӯӣ. сураи 8 ояти 60. Бале, давом де. дар баробари онҳо чӣ қадаре ки метавонед нерӯи ҷангӣ хуб, аспони саворӣ омода кунед, хуб, то душманони Аллоҳ ва душманони худ ва ғайри онҳоро ки шумо онҳоро намешиносед ва Аллоҳ мешиносад битарсонед. Он чиро ки дар роҳи Аллоҳ харҷ мекунед ба пуррагӣ ба шумо бозгардонда мешавад ва ба шумо ситам намешавад. барои чӣ? бачаҳо медонед чӣ? Аллоҳ нагуфтааст ки бо инҳо ҷанг накунед. Бачаҳо, ояти баъди. вале ӯ гуфтааст ки ба ҷанг омода шавед. Бачаҳо, чӣ мешавад вақте ба чой шакар резем? Нест мешавад. Ту тамом кардӣ? Мана чӣ мешавад вақте оятро намедонӣ? хуб, акнун бубин, бо диққат бин, нагурези боз. ман мисли ту нестам, ман намегурезам. ҳозир мебинем. Ту нақшаи гурезро кашидан гир. хуб, ва дар бораи онҳо чӣ қадаре ки метавонед нерӯи ҷангӣ ва аспони саворӣ омода кунед то душманони Аллоҳро битарсонед. бо ин ягон муаммо нест. Бигзор ки ман тамом кунам. ту ҳақ, вақте душманонам меояд, ман шуморо дӯст медорам. онҷо гуфта шудааст душманон барои куштани ӯ мераванд. Алидава, як лаҳза. онҷо гуфта шудааст ки онҳо ба куштани ту мераванд. ягон чӣ илова накун. ояти 61 барои ин кас мисли шакаре ки дар оби гарм нест мешавад хоҳад ояти худро фаромӯш накунед. ин версияи Алидава. акнун бубинед, бо диққат мехонед. аз Алидава аст. бубинед, инро бинед бародарон. хуб, ба навор гиред. Не, як лаҳза. як ба як пайҳам. барои чӣ? барои тарсонидани душмани Аллоҳ. вақте каси душмани туст, душмани Аллоҳ, на ин ки душмани туро. касе душмани Аллоҳ ҳаст, душмани ман низ ҳаст. ту чиҳо мегӯӣ? бо ту ҷанг мекунанд? ӯ душмани модарам аст, на аз ман. рав гум шав. онҳо бо ту ҷанг мекунанд? бигзор ба охир расонам. не, онҳо барои оғӯш кардани ман меояд. хуб, тарсонидани душмани Аллоҳ ва душмани шумо. бинед, ту ҳам бубин, Аллоҳ ҷавоб додааст. ва душмани шуморо ва онеро ки шумо намедонед, вале Аллоҳ медонад он чиро ки дар роҳи Аллоҳ харҷ мекунед, ба пуррагӣ ба шумо бозгардонида шавад. акнун ояти 61, бо диққат гӯш кунед. ҳама тайёред? бале. агар онҳо ба сулҳ майл кунанд, чӣ мекунем? як лаҳза, биёед як бори дигар. агар онҳо ба сулҳу оштӣ майл кунанд, як лаҳза, сулҳу оштӣ, оштӣ. ба кадом маъно сулҳ? бигзор то тамом кунам. агар онҳо ба сулҳу оштӣ майл кунанд, ту низ ба сулҳ майл кун. шаби хуш, истироҳат кун ҷура. бай, рафта истироҳат кун. бай.